мақомоти хадамоти федералии амнияти русия дар бораи боздошти гурӯҳи 10 нафараи афроде хабар доданд ки гӯё дар фикри ташкили як амали террористӣ дар шаҳри Москав буданд. мақомот ба хабаргузориҳои давлатӣ гуфтанд ки 3 боздоштшуда шаҳрванди Сурия буда, дигар аксарият шаҳрвандони Осиёи марказӣ мебошанд. ин гурӯҳ мусаллаҳ буда, мансубияташ ба гурӯҳи давлати исломӣ мушаххас шудааст. дар ҳоле ки тасдиқи дурустии ин хабар тавассути манобеи мустақил ғайриимкон аст, мақомот мегӯянд ки аз гумонбарон ки аз як хонае дар шаҳри Москав дастгир шудаанд, тақрибан 5 кило маводи тарканда ошкор ва мусодира шудааст. ва ҳоло дар хат бо мо аз шаҳри Москав хабарнигори радиои Озодӣ Умед Бобоматов ҳамроҳ мешавад ки ин хабарро пайгирӣ кардааст. умед, таҳаллути ахир чист? Да, действительно. воқеан ҳам рӯзи 11 октябр соати 12 шаб сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ дар минтақаи Пресненскаи Москав 10 нафарро боздошт карданд. онҳо гуфтанд ки дар миёни боздоштшудаҳо 3 шаҳрванди Сурия ва боқӣ шаҳрвандони Осиёи марказиянд ва онҳо дар фикри таҳияи амалиёти террористӣ будаанд. шаҳрвандии дигарон ҳанӯз эълон нашудааст. манобеи наздик ба тафтишот мегӯянд, дар хонае ки онҳо боздошт шудаанд, маводи таркаанда ошкор шудааст ва ин мавод мебоист барои ташкили таркишҳо дар маконҳои серодаме мисли истгоҳи метро ва ё яке аз фурудгоҳҳо истифода мешуд. қабл аз боздошти ин афрод, сокинони хонаҳои атроф ба ҷойҳои амн кӯчонида шуданд. худи амалиёт дар хонаи онҳо анҷом ёфт. мо мунтазири таҳаввулоти нав мешавем. мақомоти тафтишотӣ аллакай ин афродро ба гурӯҳи давлати исломӣ пайванд дода ишора карданд ки онҳо мехостанд таркишҳои монанд ба ҳамлаҳои террористии дурӯзпеши Анкараро дар Москав ҳамроҳандозӣ кунанд. то куҷо ин ҳама ҳарфҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия метавонад ба ҳақиқат наздик бошад? Следователи говорят о том, что найденное взрывное устройство... мақомот гуфтанд ки маводи таркандаи ошкор шуда аз рӯи ҳаҷм монанд ба оне буд, ки 2 рӯзи пеш дар пойтахти Туркия инфиҷор кард ва ҷони 10 нафарро гирифт. ин хулоса чӣ гуна ба даст омадааст, ҳоло як суол аст. гуфтанд ки дар миёни боздоштшудаҳо 3 шаҳрванди Сурия будаасту дигарҳоро ҳанӯз шиносоӣ накарданд. бо таҷрибае ки аз гузашта дар бораи фаъолияти сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ медонем, фикр мекунам ҳар хабареро дар бораи ҷиноятҳои ба истилоҳ пурсару садо мешунавем, назири нақшаи таркиш дар маҳаллаҳои серодам, бояд хабарҳоро чандин бор санҷид ва баъд хулоса кард. онҳо нахуст бояд хулосаҳои тафтишоти худро пешкаш кунанд, далел пешниҳод намоянд ки иттиҳомоти онҳо чӣ асос дорад, маводи таркандаи ошкоршуда чӣ аст. баъди ин бояд хулоса баровард. умед, то куҷо ба фикри шумо ҳодисаи мазкур метавонад баҳонае барои фишороварӣ болои муҳоҷирони корӣ шавад, ки аз ҷумҳуриҳои Осиёи миёна ба Москав барои кор мераванд? ин ҳодиса бидуни шубҳа дар шароити будубоши муҳоҷирон инъикос мешавад ва паёмадаш ҳам албатта манфӣ хоҳад буд. аблававу боздоштҳои беасос шурӯъ мешаванд. ин гуна боздоштҳо дар метрову хиёбонҳо ва дигар маҳаллаҳои серодам шурӯъ мешаванд. ҳатман муҳоҷирони корӣ аз кишварҳои Осиёи марказӣ мавриди ҳамла қарор мегиранд. онҳое ки ба Москав барои кору дарёфти рӯзӣ омадаанд. масъала ин аст ки нақши расонаҳои хабарӣ ҳам дар шиддат гирифтани ин хабар хеле муҳим аст. бархи аллакай боздоштшудаҳоро бандиту ҷинояткор, экстремисту аъзои Доиш номиданд. умедворем ки онҳо этикаи журналистиро фаромӯш намекунанд. танҳо машварати ман ин аст ки муҳоҷирон дар ин шабу рӯз ба худ доштани санадҳояшонро фаромӯш накунанд ва дар сурати боздошт ҳатман фаъолони ҳуқуқи башар ва сафоратхонаҳои худро дар ҷараён гузоранд. ташаккур. хабарнигори радиои Озодӣ Умед Бобоматов аз шаҳри Москав буд. сафорати Тоҷикистон зимнан дар Москав мегӯяд ҳанӯз барои онҳо ҳам маълум нест ки оё дар миёни боздоштшудаҳо шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам ҳастанд ё на.